ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мекунем имрӯзаи видеоро аз корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм ряд анами паплинои туркӣ. ҳамаш туркии тозаи марҳамат 380 сомон сангои дизайнераш. анаи тигро бошад 500 сомония ёзи то охира тамошо кунед. Дигар рангошам ҳастай. дигари тараф кадом меша ки мебинед 380 паплинои тоза туркии якм сорт. ино ваёшон дизайнерскиёшон ҳамаш сангҷои калонкатиай, вале дар ҳақиқат ҳам паплинои фарқкунанда сифатҳои беҳтарин ғафсак. чӣ хеле ки медонед паплинои туркӣ мисол ҳичи намешава. аз дубайст ки ҳам аз дигар чидам ай ҳамада ҳами боло сифати паплини туркияй. бинед инамие ки сангои дизайнерски доран ҳамаш 3 метрш 380 сомона. ино нархи донашан касе ки мисол оптум мегира бо оптумш арзонтар мешава. ина то анамиҷара сангошон дизайнерскиай. усубоай кабуд сар када нархошон 280 сангои дождик доранд. 250 сомон ҳам дора, 280 сомона ҳам дора. аз ин паплинои турецки нархои 3 метраш. янами гулои занҷабилакш беҳад хушрӯвай. ино ҳеҷ вақт аз мода намераванд, ҳама вақт дар модаан, хушрӯванд. ина марҳамат дар кор бошад. нависе дӯстони азиз. ва ҳозириҷада бо якчанд намуди дигаш ҳастай. баркалонош хушрӯ ва ё бошанд. нархошон медонед 3 метрш 350 сомона. инами кабуд сар кардагӣ 330 сомонӣ 350 330 аз анаму кабути якм то кабути охирона. гулошона бинед чӣ хел хушрӯанами гуло ҳичи намешаванд. ина марҳамат то анами кабута 330. дигарош бошад сангои сангои дождикдоро дигарош 280 сомон 250 сомон. айнош бо камакак фарқ мекунанд. 330 сомон. бинед ин айнош бошад сангои дизайнан 380 сафедо. баъд анаи тигрора гуфтам ино 500 сомониан. санги беҳад зиёд доранд. бисёр санги хушрӯ. худаш материалам аҷоиб хушрӯвай. ранги вай метова комбахт, тоза комбахт ё ин ки хамелеон метова аз дур. дариҷа ҳастай инаи тараф ҳамашон 280 сомонӣ. қисми болоям 280 сомон. баъд бо ҳастай 420 сомона. 420 сомонао гирбишинан. инами гулои калонош аллакай гирбишинай то сафеда. сафедам гирбишинай. анаи тараф бошад тигриоям гулои комбахтиай. иноям нархошон 380 сомонӣ нархои донаш. сифатҳои мисол аввалан ҳамаш то анами фиолетовира 380 сомона. и тарафш ай фиолетови сар карда нархои ино бошад 500 сомон. баъд 550 сомон. аз анаи зардаш сар карда и тарафаш 550 сомониай. ино бори навинкаян. бори чӣ меган гулои вай меган ира чорни принси. дизайнои нав марҳамат бинед ранги чорни принсои чӣ кадагиани паплинора. оригиналое ки ҳастку гирдошон сафедам хелеай. ана баъд аз розови сар карда дӯстони азиз нархошон 700 сомонай 3 метрш. дар байни паплиное ки чи 250 сомона буд чи мисол 380 сомона буд баъзеҳош 5 метрш ҳамин нархай. барое ки барошон борикай 5 метра кардагиян як либосша дар назар дора. а баъзеҳош боша барошон калонай ҳамун 3 метрша дар назар дора. хулоса ҳамин чӣ нархе ки ма ҳозир ба айни замон ба шумо фаҳмондум нархи як либосша фаҳмондагиям. марҳамат ин намудо ҳамаш 700 сомониан. сангои дизайн беҳтарин сангои хушрӯ.